дуруд бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. Ин лаҳза мо аҳли эҷоди барнома вобаста ба оне ки дар шаҳри Душанбе ва ноҳияи Варзоб мусобиқаи байналмилалии қайғронии обӣ миёни 12 давлати ҷаҳон баргузор гардид, азм намудем то дар барнома пайгири мавзӯи намуди сайёҳии варзишии қайғронии обӣ ва аҳамияти он дар рушду муаррифии сайёҳии варзишии мамлакат бошем. бо оғозёбии фасли баҳор ва мавсими гармо манзараҳои обии мамлакат рангорангу диққатҷалбкунанда мешаванд. иқлими тоҷикистон бошад барои намудҳои варзиши обӣ мусоид буда, имрӯз таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат барои рушди ин риштаи варзиш назаррас аст. қайғронӣ низ як самти афзалиятноки намуди варзиши обӣ ба шумор меравад ва таври маълум аст, варзиши обӣ инчунин шомили намуди сайёҳии варзишии обии қайғронӣ буда, аз ҷиҳати ҳаракати безарар ба муҳити зист дорои унсурҳои асосии экотуризм мебошад. варзиши обӣ яке аз намудҳои сайёҳии варзишӣ буда, аз рафъи масир дар сатҳи об иборат аст. вобаста ба ин якчанд намуди сайёҳии обӣ вуҷуд доранд: рафтинги дарёӣ, рафтинг, бодбонӣ ё яхтагӣ ва қайғронӣ. гуфтан ба маврид аст ки сайёҳии обӣ аз сайёҳии варзишӣ ки мақсади он ноил шудан ба натиҷаи муайяне мебошад ва бо бартараф намудани душвориҳои гуногун алоқаманд аст, фарқ мекунад. ин намуди сайёҳии обӣ аслан ба истироҳат нигаронида шудааст ва аз ин рӯ шумораи одамоне ки аз ин намуди истироҳат истифода мебаранд хеле зиёд аст. аммо боз ҳам баргузории мусобиқаҳои байналмилалии варзишии обӣ таъсири назаррасе дар муаррифии сайёҳии обӣ мегузоранд. мусобиқаи байналмилалии қайғронии обӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз 2023 бо иштироки 120 варзишгар аз 12 давлати дунё яке аз ин гуна намунаҳост ки мақсад аз баргузории он ташвиқу тарғиб ва рушду равнақи варзишу сайёҳии обии мамлакат, таъмини оммавияти варзишу солимгардонӣ мебошад. шӯҳрати намудҳои гуногуни сайёҳии обӣ солтосол меафзояд. ин ҳам имкони санҷидани устувории қуввати худ ва ҳам саёҳати ҳаяҷонбахш дар ҷойҳои зебоманзар аст. қайғронҳо ҳамчун як дастаи хуб ҳамоҳанг шуда кор мекунанд. бинобар ин дӯстиву рафоқат, ҳамдигарфаҳмӣ ва боварӣ ба якдигарро миёни қайғронҳо афзун мекунад. сайёҳии варзиши обӣ як навъ фароғати фаъолест ки ҳаракати доимиро талаб мекунад. мақсади сайёҳии обӣ ин тай кардани масири дарё, кӯл, обанбор ё якчанд обанборҳо мебошад. аксар вақт онҳо маънои онро доранд ки шумо бояд аз об гузаред. тавре маълум аст, сарватҳои обӣ кӯлу дарёҳои тоҷикистон барои сайёҳати обӣ хело ҳам мувофиқ буда, барои рушди соҳаи сайёҳии обӣ имкониятҳои мусоидро фароҳам меорад. махсусан пас аз пурра бо об пуршудани обанбори бузург ва ба кор даромадани нерӯгоҳи барқии оби роғун, ба ғайр аз расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ ва зиёд гардидани иқтидори саноатии мамлакат, имкониятҳои фарогири соҳаи сайёҳӣ ва махсусан сайёҳати обӣ низ васеъ хоҳад шуд.
бояд гуфт ки ҳар сол сайёҳон роҳҳои нави сайёҳати обро ихтироъ мекунанд. Аз ин рӯ рӯйхати намудҳои сайёҳии обӣ ҳеҷ гоҳ мукаммал нахоҳад буд. ҳамин ки мо як рӯйхатро тартиб медиҳем, навъи нави киштӣ ё навъи нави санҷишии сайёҳии обӣ пайдо мешавад. аммо азбаски қайиқҳои нав назар ба технологияҳои нав камтар пайдо мешаванд, тасниф кардани сайёҳии обӣ бо роҳи обҳои тезоб осонтар хоҳад буд ки онро рафтинг меноманд. варзишгарон барои рафтинг обҳои ҷараёнашон тези кӯҳиро интихоб мекунанд. сайёҳон бошанд барои бехатарӣ роҳҳои оромтарро афзалтар медонанд. тавре гуфтем, рафтинг метавонад як намуди варзиш бошад ки омодагии ҷиддии ҷисмониро талаб мекунад. аксар вақт варзишгарон дар қайиқронӣ рақобат мекунанд. либосҳои варзишии қайиқҳои сабук барои як-ду қайиқрон мебошанд ки ба маънои аслӣ ҳарду қайиқрон як ҷисми бутунро ташкил медиҳанд ки ин қобилияти идоракунии қайиқро зиёд мекунад. яъне ҳарду баробар барои пешрафтан ва ба тарафҳо гаштан бел мезананд. қайиқи сабуки бо ҳаво пуршуда аз дарёҳои тез ва шаршараҳои хурд мегузарад ки хело ҳам ҳаяҷонангез буда ба нафарони махсус омодашуда иҷоза дода мешавад. дар баробари ин қайиқронӣ як шакли маъмулии фароғат мебошад. он тақрибан дар ҳама ҷое ки обанборҳо мавҷуданд пешниҳод карда мешаванд. шумо метавонед дар соҳили дарё, кӯл ва баҳр шино кунед. мухлисони сайёҳатҳои бисёррӯзаи обӣ қайиқҳои васеъро интихоб мекунанд. дар баробари дӯстдорони сайёҳати қайиқронии обӣ, ҳаводорони сайёҳии яхтавӣ ё худ бодбонӣ низ хеле зиёданд. бодронӣ ё яхта яке аз намудҳои ҷолибтарин, вале дар айни замон гаронарзиши сайёҳии обӣ мебошад. ин намуди сайёҳӣ ба шумораи зиёди қоидаҳои дохилӣ ва байналмилалӣ тобеъ аст. ин аз он сабаб аст ки ҳаракат дар заврақҳои бодбонӣ хафноканду аз сайёҳ ҳангоми ҳаракат маҳорати хуби шиноварӣ талаб карда мешавад. албатта шумо метавонед ҳатто дар сайёҳати қайиқронӣ низ шино кунед, аммо вақте ки шумо тавассути заврақи бодбонӣ ҳаракат мекунед, шумо бояд ба ғайр аз ҷараёни об инчунин самт ва қувваи шамолро низ ба назар гиред. агар шумо хоҳед ки қувваи худро дар варзишҳои обӣ ва сайёҳии обӣ санҷед ё хоҳиши иштирок дар рафтингро дошта бошед, пеш аз харидани қайиқ ва ба сайёҳат баромадан роҳбалади ботаҷрибаро роҳбари худ интихоб кунед. ба монанди ҳама гуна намуди варзиш, сайёҳии обӣ низ дорои якчанд дараҷаи душвориҳо мебошад ки аз зинаи аз ҳама осон якум сар карда то охирин зина, яъне дараҷаи шашум, талаботҳои омодабошии ҷисмонии сайёҳ вобаста ба душвории масири обӣ меафзоянд. таҷҳизот низ вобаста ба намуди душвории сайёҳии обӣ, хусусиятҳои масир, ҷараёни тези об ва киштӣ фарқ мекунад. бо вуҷуди ин баъзе намудҳои таҷҳизот барои ҳар касе ки нақшаи сафари обӣ карданро дорад лозим аст. ба монанди либоси обногузар бо пойафзол, бастаи маҳками маводҳо барои ёрии аввалин, камзулчаи махсуси бо ҳаво пуршудаи шиноварӣ, кӯлоҳ барои рафъи зарбаҳои эҳтимолӣ ва ҳамчунин дастпӯшакҳои махсус. ва дар охир масири роҳи обиро пешакӣ омӯзед. ҳангоми сафари тӯлонӣ гирифтани ғизо ва нӯшокиро фаромӯш насозед. муҳимтар аз ҳама дар ҳолатҳои вазнин оромии худ ва мувозинати баданро нигоҳ доред. ҳамасола танҳо ба хотири лаззат бурдан аз сайёҳати обӣ миллионҳо сайёҳ ба давлатҳои дорои инфраструктураи зарурии сайёҳии обӣ дошта сафар мекунанд. бинобар ин, агар дар асоси имконияту шароитҳои мусоиди обии мамлакат инфраструктураи махсуси сайёҳии обӣ ба монанди пойгоҳи сайёҳии лижаронии сафедара сохта ба истифода дода мешуд, пас ин таъсири назаррасе дар рушди соҳаи сайёҳии обии диёри дорои захираҳои бузурги обӣ дошта мегузошт.
аслан қайиқронӣ намуди варзиши олимпиест ки дар мамлакати мо дӯстдорони зиёд пайдо намудаву сол то сол таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат низ ба ин намуди варзиш бештар мегардад. Дар ин замина баргузор гаштани мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалии варзишӣ василаи устувори муаррифӣ ва рушди сайёҳии варзишии ҷумҳурӣ арзёбӣ мегардад. Инҷо бинандагони азиз мерасем ба поёни барнома бо умеди саломативу сарбаландӣ ва саодатмандии шумо то барномаҳои оянда хайр. ҳамеша дӯстдори саёҳату варзиш бошед.